салом, манзури шумост барномаи хабар барои ту. имрӯзҳо дар ҷумҳурӣ дидани занҳо паси чамбараки мошин як ҳолати оддӣ аст, аммо хеле кам вомехӯрад ҳолатҳое ки занҳо автобус, троллейбус ва ҳатто мошинҳои боркаши камазро ронанд. дар ин мавзӯъ мисол шуда метавонад Нигора. ӯ 10 сол инҷониб ба ҳайси ронандаи микроавтобус фаъолият мекунад. вай иқрор мешавад ки орзуи ҳуқуқшинос шуданро дошт, аммо дар зиндагӣ ҳама чиз дигар хел шуд. Нигора 28 сол дошта аз шаҳри Ҳисор аст. Вай мактаби миёнаро дар он ҷо хатм кардааст. Воқеан занҳои тоҷик ба ҳама кор қодиранд. худи Нигора нақл мекунад ки ронандагиро аз хурде омӯхтааст ва ҳатто баъзе вақтҳо бо бародараш калиди жигулии падарро гирифта якҷоя меронданд. Нигора барои пардохти қарзи бонкии худ як мошини истифодашудаи Starix харид ва ба кашонидани мусофирон шурӯъ намуд. ва дар муддати 3-4 сол вай тавонист ки маблағи қарзро пурра гардонад. ӯ мегӯяд ки дар як рӯз аз 150 то 200 сомонӣ кор мекунад. ба гуфтаи вай имрӯз дар роҳҳои пойтахт ҳаракати мошинҳо мушкил аст, шояд барои он ки вақтҳои охир ронандагон шиносномаи ронандагиро хариданд. ғайр аз Нигора боз садҳо зани дигар ҳастанд ки ба зан буданашон нигоҳ накарда ба корҳои тоқатфарсо даст мезананд. худ фикр кунед, агар занҳо тавонанд, пас чаро мо аз кор гурезем? дар ҷойҳои шумо занҳо боз ба кадом корҳо машғуланд ки хоси мардон аст? номи он корро дар шарҳ нависед. то ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед. хайр.